дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияи Роштқалъа. тоҷикистон ва иттиҳоди аврупо дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва гуманитарӣ табодули афкор намуданд. тоҷикистон ва Шветсия ҳамкории дуҷонибаро дар самти тағйирёбии иқлим ва об баррасӣ намуданд. боздид аз қисми ҳарбии 3501 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ ба мутахассисон ва ниёзмандон хонаҳои истиқоматӣ супорида шуд. афсарону аскарон рӯзи ваҳдати миллӣ ва иди сайди қурбонро таҷриб намуданд. санаи 27 июни соли равон дар натиҷаи якбора гарм шудани ҳаво, обшавӣ бо суръати пиряхҳо, баландшавии оби дарёи Шоҳдара ва омадани сел дар деҳаи Миденведи деҳоти барвози ноҳияи Раштқалъаи вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон офати табиӣ рух дод. офати табиӣ ба чандин хонаи истиқоматии аҳолӣ, роҳу пулҳо, иншооти иҷтимоӣ ва заминҳои кишоварзӣ зарар расонид. бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, комиссияи ҳукуматӣ оид ба бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ таъсис дода шуд. сарвари давлат ба сарвазири мамлакат, комиссияи ҳукуматӣ, кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ, дигар вазорату идораҳо ва сохтору мақомоти дахлдор дастур доданд, ки барои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ рухдода тамоми тадбирҳои зарурӣ ва фавриро амалӣ намоянд. дастур дода шуд, ки барои таъмини бехатарии аъзои 210 оилаи дар назди соҳили Шоҳдара ҷойгир шуда аз ҷумла ба ҷойҳои бехавф кӯчонидан, бо маводи ғизоӣ ва дигар шароити зарурии зиндагӣ таъмин кардани онҳо, инчунин барқарор намудани хонаҳои осебдида чораҳои бетаъхир андешида шаванд. иттилоъ метиҳад Амид Ховар. дар Люксембург мулоқоти вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо намояндаи олии Иттиҳоди Аврупо оид ба корҳои хориҷӣ ва сиёсати амниятӣ Ҷозеп Баррел баргузор гардид. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар рафти вохири ҷонибҳо рӯзномаи феълии равобити дуҷонибаро матраҳ намуда, вобаста ба роҳҳои рушд ва тавсеяи ҳамкорӣ байни Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва гуманитарӣ табодули афкор намуданд. инчунин масоили амнияти минтақавӣ, вазъ дар Афғонистон, таҳдиди терроризму экстремизм ва дигар масоили мубрами мавриди эҳтимоми тарафҳо муҳокима гардиданд. дар Люксембург мулоқоти вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо вазири корҳои хориҷии Шветсия Тобиас Биллстрём баргузор гардид. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зимни мулоқот доираи васеи масъалаҳо аз ҷумла самтҳои муҳими ҳамкории дуҷонибаи Тоҷикистону Шветсия, тағйирёбии иқлим, обу энергетика, муносибот дар доираи Иттиҳоди Аврупо ва дигар масъалаҳои мутақобилан судмат мавриди баррасӣ қарор гирифт. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба қисми ҳарбии 3501 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ ташриф оварда, афсарону сарбозонро бо рӯзи ваҳдати миллӣ ва иди Саиди Қурбон табрик намуд. Раҷаббой Аҳмадзода аз номи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳайати шахсӣ ва тамоми хизматчиёни ҳарбиро таҳният гуфта аз тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шуд. тазаккур дода шуд, ки давлат барои хизматчиёни ҳарбӣ шароити зарурӣ фароҳам овардааст ва диловарони ватан бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ба халқу ватан хизмат намуда истоданд, чун анъана барои афсарону сарбозони қисми ҳарбӣ дастархони идона ороста шуд. ба муносибати рӯзи ваҳдати миллӣ ва иди Саиди Қурбон ба 12 нафар мутахассисони соҳаҳои гуногун ва кадрҳои ҷавон, инчунин оилаҳои камбисоат калиди хонаҳои истиқоматӣ супорида шуд. дар маросими тақдими калиди хонаҳои истиқоматӣ раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода таъкид намуд, ки иқдоми мазкур дар асоси дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида, ҳадаф дастгирии кадрҳои ҷавон ва қишри ниёзманди ҷомеа мебошад. бояд гуфт, ки хонаҳои истиқоматӣ дар биноҳои баландошонаи шаҳри Хуҷанд ҷойгир буда дорои шароити зарурӣ мебошад. раиси вилоят дар идома изҳор намуд, ки дастгирии кадрҳои ҷавон ва қишри ниёзманди ҷомеа минбаъд низ идома ёфта, марҳила ба марҳила мутахассисони ниёзманди соҳаҳои мухталиф бо манзил таъмин карда мешаванд. шахсоне, ки соҳиби хона шуданд, воқеан ҳам ба беҳтар намудани шароити зист ниёз дошта, барои дастгирӣ ба пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипосмандии хешро баён доштанд.
нерӯҳои мусаллаҳ дар ҳифзи истиқлол ва ваҳдати миллӣ ҳамеша омода ҳастанд ва ин дар ҷамъомади тантанавӣ ки ба ифтихори рӯзи ваҳдати миллӣ дар қисми ҳарбии вазорати мудофиаи мамлакат ва қисми ҳарбии қӯшунҳои марзбонии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баргузор гардид таъкид шуд. Ба афсарону аскарон намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси вилояти Суғд Тоҷибой Султонзода паёми шодбошии муовини аввали раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро расонид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳайати шахсии қисмҳои ҳарбиро бо рӯзи ваҳдати миллӣ ва Иди Саиди Қурбон шодбош гуфта, дар ҷоддаи иҷрои рисолати ҳифзи марзубум оромию осудагии мардум барор орзу намуд ва онҳоро ба хидмати содиқона ба ватан даъват кард. ба муносибати ид барои ҳайати шахсии қисмҳои ҳарбӣ дастархони идона ороста шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.